рекламаи бепул 100 нафара бизнесша реклама мекунам. ҳамин гапай баландӣ гум яке ҳама мефаҳма. То ҳозира ягон блогер дар ягон ҷои рӯи дунёи кора карагӣ нест. бас кудодар бас фақат бародару хоҳарое ки тиҷорат дорем, ман рӯзи 5 сентябр сафар дорам. дуо кунен аввалаш иншааллоҳ хонаи алло сафар мекунем ҳаҷи умра. мақсад ӯ дафъаи рафтагим бародару хоҳаро медонанд ки қуртобхона доштум, оша аксия монда будуму китоби қуръон тақсим карда будум. аллоҳ қабул гардонаша 100 адад китоби қуръон тақсим карда будуму китобчаҳои фарзи айну қоидаи бағдодӣ. ин дафъа боша тасмим гирифтам ки бародару хоҳарое ки дар тиҷорат машғул ҳастанд, як дастгиришон ҳам дастгирию ҳам савоб, тиҷоратҳои ҳалол боша, ҷои живой боша. мақсад мағозае ки адресш аниқу ҷои аниқ боша. интернет магазино илтимос ғам натием. баъд кадом мошиное ки граница мерен шуморо ҳам ғам натием. ба хотири чӣ мошинои граница? ба хотире ки бародармон акаи ҳоҷи муҳаммад раҳима граница мера мебиё ай москва, ҳамун бародар қати шартнома дорем ва реклама мекунам. мақсад ба хотири ҳамун бародар ва мошини границаро реклама намекунам. ҳаҷи умра мерафтагиёрам реклама намекунам, ба хотире ки ҳамин ширкати рамазон тур қати шартномаи корӣ бастагем. иншааллоҳ оянда ҳамин ширката рекламаоша мекунаму мақсад коруборша нишон медиҳам. ҳамин ҳаҷ граница дигар чӣ бизнесе ки доред? допустим дар ягон кунҷи Россия магазини либоса дорӣ, видео кун, агар худат бо монтаж карда тони монтажш кунӣ, видеора дар рӯш адресотамони гӯем видеора тайёр кунӣ, ман дар роӣ кунӣ, бо хуб меша. штоби ман гирему дар интернет мунумша. лекин агар ки бо видео монтаж карда натони, видео ки чотка ҳамун магазин та адресоша ҳамаша навис роӣ ки монтаж ҳам бепул. худу монтажш мекунем мемунам. монтаж ҳам бепул, дар интернет монтаж ҳам бепул. ҳам дар инстаграм мемунамш, ҳам дар ютуб. то рӯзи 13 не 13 не, то рӯзи 15 ини сентябра успед кунен видеотона роӣ кунен, дар канала мемунам ҳамаша. ҳамин хеле холис ай барои аллоҳ дастгирӣ бародару хоҳарое ки дар мулки ғариб дар бизнес машғуланд, тиҷоратда машғуланд, дастгирӣ бародарона. мақсад ягон чизи шумо манда дар кор нест, на пултие на ҳичи, фақат видеотона худтон агар тайёр кунем бо хуб меша, манда сабуктар меша. хоб нигоҳ кунем бародарои азиз, ака дар бораи ҳаҷи умра гап мезанам. ҳаҷи умра ҳамин ширкате ки мо рӯзи 5 сафар мекунем, ширкати рамазон тур. дар ёдтон боша агар моҳи шарифи рамазон ман ҳамроҳи ҳамин ширкат рафта будам, ҳаҷи умра рафта будам. ҳозирам бо ба ҳамин ширкат мерам иншааллоҳ рӯзи 5. ҳамин ширкат як аксияи дига дорад, супер аксия гӯем мешавад. нигоҳ кунем, ҳамаи сарфҳои ҳамин харҷу сарфе ки ҳаст дар вақти сафар, ай чиптаи ҳавопаймо сар кардагӣ, ба 3 вақт хурду хӯрок дар Макка, 2 вақт хурду хӯрок дар Мадина, мақсад ҷои таърихи ислома рафтаву дидану саёҳат кардану зиёрат кардан, ҳамаш дар дирни ҳамин пулш дохил мешавад. нарх $1300 ба урусӣ где-то 90000 меша, 100000 меша, я 4000, ҳам 100000 я 4000 рубли русӣ меша. хоб нигоҳ кунем бародаро, 3 вақт хӯрок дар Макка, 2 вақт хӯрок дар Мадина, боғи хурмо, ҷои истироҳатӣ бо зиёфатош дар Макка ва Мадина, саёҳати баҳри Сурх, саёҳати шаҳри Тоиф ва дар бозгашт метавонем бо як умраи дига ният кунем ай Тоиф омадан. меҳмонхонаҳош бениҳоят наздиктарин меҳмонхонаҳо ба тамоми шароиташ, ҳама люкс гӯем, ҳама қоидави бе ягон камбутия иншааллоҳ. нигоҳ кунем, кӯдакҳои то 2 солара нархшон $300, кӯдаки то 2 солара $300. хоб кӯдакони аз 2 сола то 6 солара боша $450. як кӯдаки аз 2 сола то 6 ин хеле дар ягон ҷо нест, ҳама ҷо бо қариб 100% мегиранд. нигоҳ кун, кӯдакони аз 7 то 12 сола бошад $550-600. ними пули одами калон гӯем. ин иқдом бародарои азиз идома дора ҳамин моҳи сентябра то охир шад. ина 5 ҳастай, 19 ҳастай, 12 ҳастай, чандта тур дорози ман дар описани ҳамин видео кай сафар ай кадом числа то кадом числа мемунам. рақамҳои директори ҳамин ширката хича дар рӯи экран мемунам. бародарои азиз, ин ширкат официални ширкате ки ҳамин налог месупора, қоидави ҳама ҳуҷҷатош туғрия, ягон камбутӣ иншааллоҳ намеша.
ба боварӣ хулоса ман ҷавобгарӣ ҳамин рекламаи кардаги хидмат ба зимма мегирам ки ман ҳамин ҷавоб метем ҳамин чиза. баъд нигоҳ кунем бародаро, як чиз дига мегӯм. SMMчико хахтон медонед ки ҳамин одамое ки блогерира мефаҳману монтажа мефаҳман, рекламаҳои зур мекунем ки одам осмон мепара, хез мегира, человек паук мешаву, самолёт сарнишин меша. Ку ҳам хеле рекламаҳо мекунанд ку блогерҳо. SMMчико як шанси дига дар шумо. хоҳем ки рекламаи бепултон кунам, ҳамин видеои соҳибкорое ки видеошона худшон монтаж карда наметонанд, агар ҳамин SMMчики ба қувват боша, ягон кас роиш мекунам реклама кардаву монтажош маҳқул шава, ҳам рекламаш мекунам, ҳам ҳамкорӣ дар қатиш мегирем. иншаалло пули беҳтарин кор мекунад, пули хуба кор мекунад. монтажи фақат видеоро ҳамин профессионалӣ монтаж кунад. хеле ному гуфтум ку хеле уқоб мешану каргас мешан мепаранан, ҳам хеле рекламаҳо. хулоса SMMчико рақамҳои WhatsApp ман ол дар рӯи экран мебурои ними 400 00 95 25 ин рақамҳои WhatsApp хидмат бошен. агар ҳамин SMMчики ба қуввати ахтон уверини WhatsApp ман да нависонен, иншаалло қатон суҳбат мекунем. алло нигаҳбонтон, салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. SMMчики мана дидан чи хеле симонка мекуна. шояд гапом камтар нофаҳмо боша, шумо да нигоҳ кунед. як бори дига мегӯм, 100 та соҳибкора бизнесша реклама мекунам ба шарте ки бизнеси живой боша, бизнеси ҳалол боша, қимор набоша, ягон дискотека набоша, калянбар набоша. мақсад ҷои ҳалоли тоза, бизнесҳои ҳалол дошта боша. мағозаҳои либоса, мошин фурӯшо, мақсад мошин бизнес мекардаги одамо суратҳои мошинтонро роӣ мекунем, сурати худтонро роӣ мекунем, қатъияк паспортон видеоша роӣ мекунем, видео мекунем, рекламатон мекунем. мақсад ина ҳастан. баъд магазинҳои либосаву хӯроку, ягон бародаро қассобхона доранд, гӯшт ҷои гӯшт доранд. мақсад ва ёраву ҳамин бизнесҳои ҳалоле ки живой магазине ҳастае ки мебина мардум, адресоша медона, мера ҳамун хеле ҷора. илтимос дар номтон мурам, интернет магазинҳо ғамом натиен, барое ки интернет магазинҳоро шаташа бисёр хурдагим, интернет магазина реклама намекунам, дигаша реклама мекунам. кадоме чи бизнесе дорен роӣ кунем. дастгирӣ холисай барои Аллоҳ, бародарвор дастгиритон мекунем иншаалло.